салом дӯстон, бохти Ал-Насри Саудӣ дар марҳилаи чорякниҳоии Лигаи Чемпионои Осиё аз муҳимтарин хабари футболии рӯз дониста мешавад. Гарчанде бисёриҳо ҳатто баъди бохт дар бозии аввали сафарӣ ба пирӯзии дастаи Роналдо бовар доштанд, ин дастаро ба қавле дар ин бозӣ низ мазааш набуд. Алайни Аморот ки шурӯъ аз бозии аввал зидди сорагуни дастаи Саудӣ ҷасурона бозӣ мекард, дар сафар ҳам тан надод. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими як рӯзи охир аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳи худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт ва моро бозиҳои топ дастаҳо интизор мебошанд. Арсенал баъди бохт дар бозии аввал мехоҳад қасдияшро аз Порто гирад. Барселона дар Испания бояд қувваи худро бо Наполи нишон диҳад. Интер ба меҳмонии Атлетико Мадрид меравад, а Боруссия вомехӯрад бо ПСВ. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ал-Айн дар бозии ҷавобиам исои бозиро кушод ва ба зудӣ бо 2 гол пешсаф буд. Дар идома албатта Ал-Наср ба шарофати маҳорати инфиродии бозингарони гаронарзиши хеш тавонист ҳисобро баробар кунад, вале дар мавриди баромади худи Роналдо суханҳо умуман алоҳидаанд. Криштиано дар дақиқаи 60-уми рақобат имконияти 100% голзаниро аз даст дод, ки вақти ҷавонияш мумкин бо ду чашмони пӯшидам онро гол мезад. Вақти ҳисоби 2-2 дар дақиқаи 60 Роналдо баъди гардониндани зарба аз ҷониби дарвозабон аз 3 метр тӯбро ворди дарвоза карда натавонист. Дар ин ҳолати зарбазанӣ касе набуд ки ба Роналдо халал расонад. Таъсири сину сол бошад ё ки хоҳиши сахти голзанӣ ва овардани пирӯзӣ ба дастаи хеш, ки Роналдои бузург дар ин ҳолат оҷизу нотавон монд. Роналдое ки метавонист ба дастааш дигарбора пирӯзиро тақдим кунад. Аллакай бозӣ ба бозӣ маълум мешавад ки он саргузашти футболии ин чеҳраи дунёгир ба фаромӯшӣ рафтан мегирад, зеро ҳар бохту ҳар нокумӣ дастоварду пирӯзиҳоро ба нестӣ бурдан мегирад. Табиати варзиш худ ҳамин аст. Дар идомаи рақобат албатта ки голи зебои Алекс Телес рақобатро ба экстратайм бурд. Он ҷо албатта ки Роналдо вақти 2 дақиқа мондан ба анҷоми рақобат аз пеналти гол зад ва Ал-Насрро то ба силсила зарбаҳои пеналти расонд. Ормону пирӯзӣ дар Лигаи Чемпионои Осиё маъз ҳамин ҷо барои дастаи Роналдо поён ёфт. Ситораҳои оламгире ба мисоли Брозович, Отавио ва Телес ки ба дарвозаи Холид Айтсо гол задан натавонанд, дигар чӣ гиламандиву илоҷ. Хулос ки голи Роналдо вақти ин зарбазаниҳо ҳам дигар фоида накарду Ал-Айни Аморот соҳиби аввалин рохати марҳилаи ниманиҳоӣ гардид. Роналдо бошад маротибаи дуюм баъди рафтанаш аз Юнайтед метавонад беҷоиза монад. Президенти Наполи Аурелио де Лаурентис бисёр мехоҳад дастааш дар чемпионати бошгоҳии ҷаҳон иштирок кунад. Барои ин лозим аст аввал аз Барса бигзарад. Чӣ тавре медонем, бозии аввали марҳилаи якачфиналии Лигаи Чемпионҳо миёни Барса ва Наполи дар шаҳри Неапол бо ҳисоби 1-1 хотима ёфта буд. Бозии ҷавобӣ бошад имрӯз дар майдони хонагии Барса доир мешавад. Ба ин хотир молики дастаи Наполи Аурелио де Лаурентис чун ангезаи иловагӣ дар роҳи пирӯзӣ ба бозингарони хеш иловапулӣ дар ҳаҷми 10 миллион евро ваъда кардааст, агар ки онҳо ба даври чорякниҳоӣ рохат бигиранд. Чӣ хеле ки гуфтем, де Лаурентис зиёд мехоҳад неаполитянҳо дар чемпионати бошгоҳии ҷаҳон иштирок намоянд. Ин мусобиқа тобистони соли 2025 дар Амрико доир мешавад ва ба ҳар дастаи иштирокчӣ 50 миллион евро пардохт мегардад. Гузариш ба марҳилаи якчорфиналии Лигаи Чемпионҳо албатта баҳри иштирок дар ин мусобиқа ба Наполи кафолат намедиҳад, вале ин дастаро ба ҳадаф наздик мекунад. Айни ҳол ҷанубиҳо дар ҷадвал аз Ювентус 5 хол камтар доранд. Дастаи Туринӣ дар чемпионати бошгоҳии ҷаҳон иштирок мекунад. Наполи бошад дар сурати пирӯзӣ ба Барса 2 хол ба даст меорад ва боз як холи дигар ба даста баҳри расидан ба даври дигарӣ дода мешавад. дар чунин ҳолат барои ин тим танҳо як пирӯзӣ дар даври якчорфиналӣ басанда хоҳад буд то аз Юве пеш гузарад, дастае ки ин мавсим аз Евроҷумҳо берун мондааст. ғайр аз ин рохат ба марҳилаи чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо барои худи Наполи 2.6 миллион ҷоиза пулӣ меорад. хулос ки ҳадафҳои президенти Наполиро аз лиҳози иқтисодӣ агар таҳлил кунем, ин мардак агар 10 миллион ваъда карда бошад, дастааш 2.6 миллион фоида меорад ва дар сурати рафтан ба чемпионати бошгоҳии ҷаҳон
боз 50 миллион дигар ба хазина меояд. хулос ки инҷо 10 миллион пули ваъдагӣ дар ҳаҷми чанд карат зиёд ба хазина ворид мешавад ва бар замини ин пеш аз бозӣ бо барса ангезаи иловагӣ мебахшад. Де Лаурентис метавонад бо як тир се нишон занад. қоидаи савдо ҳамин аст ки бо як баромад 3-4 даромад меояд. аммо аз ҳама роҳи осон ин буд ки маблағро ба барса пешниҳод мекард, шояд ба муомила мерасиданд. хайрат ки Челси аз Ман Сити Кол Палмерро гирифтаву ҳоло баҳри зинаи 11-ум неӯ барои ҷои 10-ум мубориза мебарад. дар рақобат зидди Ньюкасл ҳам Кол Палмер бидуни гол аз майдон берун нашуд. даромади гап ҳардуи даста дар ҷадвали мусобиқа ҳамсоя ҳастанд. дар ин бозӣ Челси воқеан ҳам дар майдон ҷасурона амал кард ва голзани дуюмиашон Ҷексон Мартинес аллакай дар дақиқаи 8-ум ҳисобро кушод. ҳарчанд ки шогирдони Эдди Хау ба шарофати голи Александр Исак то танаффус ҳисобро баробар карданд, вале дар нимаи дуюм лондониҳо боз дигарбора ба пеш баромаданд. голҳои Кол Палмер ва Михаил Мудрик бартарии ҳисобиро 3-1 намуд ва аз рафти рақобат маълум гардид ки се хол аз дастаи Почетино дигар ҳеҷ куҷо намеравад. ҳарчанд ки Ҷейкоб Мёрфи дар дақиқаи 90-ум ҳисобро 2-3 намуд, вале Челси билохира тавонист баъди ду мусовии пайҳам ба пирӯзӣ бирасад. акнун дар ҷадвал то мавқеи 10-уми Ньюкасл як хол мондааст ва дастаи Почетино як бозӣ дар захираам дорад. Маурисио Почетино агар бо он футболбозони зиёде ки барояш харидорӣ карданд ба хубӣ шиносоӣ пайдо кунад, Челси ҳатман ба натиҷаҳои баланд мерасад. мутахассиси аргентинӣ нав Михаил Мудрикро дид ки чӣ гуна техникаи хуб дорад ва голҳои зебо мезанад. бозигари украинӣ дар ин рақобат нишон дод ки барои чӣ дар баҳои ӯ маблағи зиёд пардохт карданд. агар хато накунам 100 миллион евро буд. бисёр ҷолиб аст ки Челси метавонад дар ниҳоят ба лигаи конференсияҳо ақаллан рохат гирад. собиқ бозингари Реал Мадрид ва дорандаи туби тиллои Роналдои бразилиям дар бораи гузариши эҳтимолии Мбаппе ба Реал сухан кард. Зубасти гуфт ки Мбаппе баъди гузариш ба Реал ниҳоят соҳиби туби тиллоӣ мешавад. даста ӯро ҳамавақт дастгирӣ хоҳад кард. ба қавли Роналдо, Килиан Мбапперо зарур аст ки ба Реал пайвандад. Роналдо мегӯяд ки мо бояд эълони расмиро интизор шавем ва баъдан дар бораи ҷузъиёти он ҳарф занем. вале дар Мадрид ӯро бесаброна интизоранд. ӯ бозингари олидараҷа аст ва яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон мебошад. фикр мекунам бо гузариш ба Реал ӯ интихоби хуб мекунад. ба назарам баъди омаданаш ба Реал ӯ ниҳоят соҳиби туби тиллоӣ мешавад. ман росташро намедонам, илова намуд Роналдо, вале одамон дар бораи вазъияти атрофи ПСЖ зиёд гап мезананд. дар Реал албатта Мбаппе соҳиби дастае мешавад ки ҳама тарафа ӯро дастгирӣ мекунанд, гуфт Роналдои бразилӣ. аз рӯи суханҳои Роналдо Мбаппе дар ПСЖ вақти хуш гузаронид ва чӣ тавре ҳама медонем дастаи якуми Фаронса бо ҳар роҳу восита талош мекард то ситораи асосиашро ҳифз намояд. аммо акнун пеши роҳи ӯро гирифтан гуноҳ аст. агар ба таърихи футболбозии худи Роналдо ҳарф занем, ӯ низ як туби тиллоиро вақти баромад дар сафи Реал Мадрид ба даст оварда буд. Роналдои португалӣ бошад дар сафи дастаи шоҳона 4 маротиба ба гирифтани ҷоизаи туби тиллоӣ мушарраф гардид. хулоса Реал Мадрид дастаест ки бар зами ҷоизаҳои зиёди дастаи бозингарони бо маҳоратро боз ба ҷоизаҳои инфиродии ормонӣ мерасонад. Мбаппе ҳам хуб медонад ки баъди ба даст овардани пулҳои зиёди шайхон бояд баҳри шӯҳрату манзалат ба дастаи дуруст пайваст шавад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.